рӯзи гузашта вазорати корҳои дохилии тоҷикистон дар барномаи телевизионии худ суҳбати имомалӣ идибеков муттаҳам ба терроризм, ҳамсари ӯ ронандаи таксӣ ва дугонаи ронандаи таксиро пахш кард. Ин 4 нафар ҳафтаи гузашта қаҳрамони навори ҷанҷолбарангезе шуданд ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳамчун аблава маънидод гардид. мақомоти интизомӣ мегӯянд ҳамроҳони имомалӣ идибеков ба амалиёти боздошти ӯ ки дар терроризм муттаҳам аст халал расонданд. дар навори дирӯза ин 4 нафар ба гуноҳи худ иқрор шуданд, вале баъд аз он бо Радиои Озодӣ тамос гирифта баръакси ҳолро гуфтанд. ҳамкорам Мирзонабӣ Холиқзод ин мавзӯъро пайгирӣ дорад. хуб, бигӯед ки асли қазия чӣ будааст? шаҳло, ин воқеан як қазияи печида ва пурбаҳс аст. аввал ин ки ин амалиёти боздошт аз тарафи кормандони шӯъбаи кори дохилӣ Шоҳмансур дуи пойтахт аблава ё сарбозшикор набудааст, тасдиқи худро ёфт ва ҷои барои баҳсш ҳам нест. ҳам кормандони пулис ва ҳам шоҳидон мегӯянд ки ин амалиёти боздошти имомалӣ идибеков муттаҳам дар зархаридӣ будааст. аммо вазорати корҳои дохилӣ бо пахши як хабарнома таҳти унвони боздошти террорист рӯзи 11 апрел навишт ки ҳамсари гумонбаршуда ва таксисту дугонаи ӯ бо ҳам робитаи наздик доштанд ва дар ҷустуҷӯи расмӣ қарор доштани идибековро медонистанд. вале онҳо дар хабарнома гуфта мешавад дидаву дониста ба раванди боздошти имомалӣ идибеков ки бо зархаридӣ муттаҳам мешуд мамоният карданд. вазорати корҳои дохилӣ як рӯз пеш дар барномаи телевизионии ахбори ВКД навореро пахш кард ки дар он Дилбар Ғаниева ҳамсари имомалӣ идибеков, ронандаи таксӣ, дугонаи дигари Дилбар, террорист будани имомалӣ идибеков ва ҳамкории доштани ӯ бо гурӯҳи Доишро ба навъе тасдиқ мекунанд. вале дар ин навор мебинем ки ҳам худи гумонбар имомалӣ ва ҳам ҳамсару дигарон иқрор мешаванд. оё воқеан ҳамин тавр аст? дуруст, вале аз тарафи дигар як рӯз пас аз пахши ахбори ВКД Дилбар Ғаниева ҳамсари имомалӣ идибеков дар як навори дигари видеоие ки дастраси Радиои Озодӣ ҳам шуд мегӯяд пас аз фишорҳои пайҳами кормандони пулис онҳо маҷбур шуданд эътироф кунанд ки имомалӣ бо гурӯҳи террористӣ ҳамкорӣ доштааст. мо ҳамаи ӯра таҳти фишор моро қарор доданд, таҳқир карданд, фишор оварданд, мо суханҳоро гуфтем. шавҳари ман бегуноҳ террорист нест. террорист 5 сол дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунад, 5 сол пас террорист буданаш маълум мешавад, иқадар хатарнок бошад. шавҳарам ҳамаи аму гапора тоқати мара дидан накарда, уҷа тоқати таҳқирои вора накард, аму гапора гуфт ки оилаи ман ай ҳаминҷа бироя бирава. вале аз шӯъбаи корҳои дохилии Шоҳмансур ду ба Радиои Озодӣ гуфтанд ки ҳеҷ фишоре ба пайвандони гумонбаршуда ворид нашудааст ва ҳоло тафтишот идома дорад. хуб, тавре гуфта мешавад мақомоти интизомии Тоҷикистон бар асоси санадҳое ки аз тарафи Русия дар нисбати имомалӣ пешниҳод шудааст ӯро мавриди бозҷӯӣ қарор доданд. вале ҳамон гуна ки мебинем ӯ беш аз 3 сол ба ин тараф дар Тоҷикистон ба сар мебурдааст. пас чаро пештар боздошт нашуд? бибинед, дар вазорати корҳои дохилӣ гуфтанд ки дар моҳи марти ҳамин сол, яъне соли ҷорӣ, мақомоти Русия дар мавриди дар пайгарди байналмилалӣ қарор доштани имомалӣ ба Тоҷикистон иттилоъ додааст ва дар асоси ҳамин иттилоъ кормандони ҳифзи ҳуқуқ амалиёти боздошти имомалӣ идибековро ба роҳ монданд. имомалӣ идибеков феълан бо моддаи 205 кодекси ҷиноии Русия, яъне амали террористӣ ва бо моддаи 401 кодекси ҷиноии Тоҷикистон, яъне зархаридӣ айбдор буда парвандааш мавриди таҳқиқу бозҷӯӣ қарор дорад. ташаккур барои суҳбат. бо ин ҳама наздикони имомалӣ гуфтанд ки вакили мудофиа гирифтанд ва барои исботи бегуноҳии ӯ талош ба харҷ хоҳанд дод.